ассалому алайкум ба ҳама бародаро ба ҳама шахсое ки ҳаррӯза наворҳои моро тамошо мекунед. Ҳама каса як бори хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 14 мошини фурӯшӣ дорем ки пешкаши шумо мекунем. Мошинои хубанд бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. боварӣ дорам бародар навора тоихра тамошо кун. мошини дилхоҳ тамиёвӣ ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастай. ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед бародаро ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. зинда бошен дӯстон. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Daewoo Nexi. соли барориш 1996 мотор 1.6 литрай. навъи сӯзишворӣ боша бензина газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш. моторша нав кардагем, срочно сум дар курай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 13 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 133 000 рубл мешавад бародаро. харидор аниқ боша гуфтай биён ай пеш муомила дора бо арзон мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994. объем мотор бошад 2 литр. сӯзишворӣ бошад бензини холия, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 4 баллони нав дора, 4 электропакет, 1 запаскаи дига дора. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 35 000 сомон нархш кадай бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 359 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш бо муомила дора арзон мекунемша. барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Tico соли барориш 1998. кузофи минивен. объем мотор боша 1.0 литр. сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати корӣ қарор дора. ҳуҷҷатош то моҳи июна ҳастай гуфтай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дора бародаро дар ноҳияи Турсунзода. 8200 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 8284 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёин ай пеш бо арзонаш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо бародаро. лайкзора фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Astra F соли барориш 1995. объем мотор боша 1.6 литр. кузофи седан. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш. чашкиёш варид надора. газ умуман задагӣ нестай. срочно сум дар курай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 33 000 сомон нархш кадай бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 339 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш дар пеш мошин арзон мекунем. савдо мешавад. яъне барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Zafira соли барориш 2001 сол. мотор 1.8 литр. сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш газ евро 4 задагай фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар ноҳияи Рашт қарор дора. 45 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 462 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мекунемша. барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 1996. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошина гуфтай састаниш созай, мотор 100%, коробкашам 100%, аклиматри нав дора, 1 сола ҳуҷҷат дора. фавран фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора. 19 000 сомон нархаш кадай бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 195 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора арзон мекунем. арзон фақат дар болои капоти мошин мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Дайво Леганзе соли барориш 1997 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ бошад гази бензина коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нест бародару айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад 7600 сомон нархаш када ки бо рубли имрӯза гардонем 78000 рубл мешавад харидор аниқ бошад гуфта муомила дорад бо арзон мекунемша барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештара бародаро марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1998 кузови универсал мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад 4 баллони нав дорад срочна фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 25500 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 262000 рубл мешавад бародаро харидор аниқ бошад гуфта муомила дорад бо арзон мекунемша барои маълумоти иловагира ба даст овардан рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед бародарои мошинхар ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz V201 соли барориш 1990 мотор 1.7 литр сӯзишворӣ бошад бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад мотор дуд намекунад маслан намехӯрад мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 21000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 215000 рубл мешавад харидор аниқ бошад гуфта биёин ай пеш муомила дорад бо арзон мекунемша марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1994 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ бошад бензини газай бародаро коробкаш автомат мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад солуш 94 ҳамаша абъём никадагем срочна сум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад 35000 сомон бародаро нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 359000 рубл мешавад харидор аниқ бошад гуфта биёин камтарак арзон мекунемша барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1996 абъём мотор бошад 1.8 литр сӯзишворӣ бошад бензини холия коробкаш механика мошин мега беҳад кузоваш тоза як дастгаштага тамоман задагӣ пусидагӣ надора мошин фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 42000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 431000 рубл мешавад харидор аниқ бошад гуфта муомила дорад бо арзонаш мекунем барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995 мотор 1.6 литр кузови универсал сӯзишворӣ бошад бензини газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб мебошад гуфтай моторша нав кардагем 4 баллони нормални дига дорад срочна сум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад 21000 сомон нархаш кадай бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 215000 рубл мешавад харидор аниқ бошад гуфтай муомила дорад бо арзон мекунемша алиша ҳамеша гуфта ба ягон намуд мошин вариантҳо дошта бошед марҳамат занг занем пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 2000 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега соҳибаш моторош навай маслан нав кузоваш харошидагӣ надора фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 44000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 452000 рубл мешавад харидор аниқ бошад гуфтай муомила дорад камтарак арзонаш мекунемша барои маълумоти иловагӣ марҳамат бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2115 соли барориш 2004 сол мотор 1.6 литр кузови седан сӯзишворӣ бошад бензини холӣ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш як дастгаштага танировкааш қати ҳуҷҷатош 7 моҳи дига ҳастай номероша гуфтай падарка метем қатиями мошин фавран фурӯхта мешавад сум дар курай айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дорад 20000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 205000 рубл мешавад харидор аниқ бошад гуфтай муомила дорад бо камтарак арзон мекунемша барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар
дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара бародаро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда ва сарбаланд бошен. дастгирии моро фаромӯш накунед бародаро. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.